ассалому алайкум бародарон ва хоҳарони гиромӣ. чӣ хеле ки ба ҳамаи шумо маълум аст, ба модаре ки 4 фарзанд дорад збор шудагӣ ҳастем ва то имрӯз алҳамдулиллаҳ 900 000 рубли русӣ ҷамъ шуд ва кӯшиш мекунем ки дар якҷоягӣ ба ҳамин модара як хона бигирем ва мо наметавонем ки дар ними роҳ ҳамин модара партоем ва як сол ним сол баъди дигар бо муроҷиат кунад ва бигӯяд ки эҳтиёҷ ба кӯмак дорам. Ба ҳамин хотир мо хостем ки ҳамин модара кӯмак кунем то қадри имкон. Як хонаш мехарем иншааллоҳ ва баъдан аз паси зиндагиш мешавад. бародарон ва хоҳарони гиромӣ, ҳамин модар бо фарзандош ҳам модар ятим аст, ҳам 4 фарзандаш. аз ҳар якте шумо хоҳиш мекунам бетараф набошед, ҳамин модара кӯмак кунем дар якҷоягӣ 150-200 000 рубли русӣ дигар ҷамъаш кунем, иншааллоҳ соҳиби як хона мешавад. Ба 4 гудак дар кӯча, ба 4 гудак модар дар кӯча ай мусирко ҷамъ карда. Апа ай мусирка гиред. Ай мусирка ақода мусирка пушта гудак шкандар чида пушока танош на ҳама шай мусирка ирои мадодагим ҷон ё пушока